аввалин маротиба дар ҷумҳурии мусобиқаи кушоди варзиши оид ба ҷудо байни калонсолон барои дарёфти ҷоизаи собиқ варзишгари маъруфи кишвар Расул Боқиев роҳандозӣ гардид. мусобиқаи мазкур бо ибтикори кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи ҷудои мамлакат бахшида ба таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ рӯй даст гирифта шуд. дар мусобиқа аз тамоми навоҳии мамлакат варзишгарон иштирок доранд. дар рӯзи аввал ҷудокорони вазнҳои 60, 66 ва 73 килограмм барои татамин баромаданд. дар вазни 60 килограмм Муҳаммад Солеҳ Қувватов дар рақобати ниҳоӣ бо Мерзод Суфиев нерӯсанҷӣ намуд. ин майдондорӣ бо пирӯзии Муҳаммад Солеҳ Қувватов анҷом ёфт. дар ин вазн Муҳаммадризо Қувватов ва Сомон Алимов ҷойҳои сеюмро ишғол намуданд. назор аҳмад мегӯем ба ин мусобиқагузароне ки дар мусобиқаҳои ҷоми Расул Боқиевро гузаронданд. мо имрӯз дар ин мусобиқа хушонона иштирок карда ва сазовор ҷои аввал гаштам. ман бо 4 ҳарифи худ озмоӣ карда ва сазовор ҷои аввал гаштам. дар вазни 66 килограмм ба Абубакр Боқиев касе баробар шуда натавонист. ӯ дар рақобати даври ниҳоӣ Фарух Ҳалимовро дучори бох намуд ва барандаи медали тиллои аввалин мусобиқаи кушоди варзишӣ барои дарёфти ҷоизаи Расул Боқиев гашт. ҳамчунин дар рӯзи якуми мусобиқа рақобатҳои вазни то 73 килограмм низ сурат гирифтанд. намояндаи шаҳри Душанбе Каримзода Наврӯз дар дидори ниҳоӣ варзишгари дастаи хатлон 1 Али Боқиевро мағлуб сохт ва соҳиби нишони тилло шуд. мақсад аз баргузории мусобиқа дарёфти чероинаи варзишӣ, ҷалби бештари ҷавонон ба варзиш, тарғиби тарзиёти сонӣ ва аз ҳама муҳим қадрдонӣ аз дастовардҳои Расул Боқиев мебошад. ёдовар мешавем ки Расул Боқиев яке аз варзишгарони муваффақи Тоҷикистон буда барандаи нишони биринҷии бозии Олимпии Пекин 2008, дорандаи медали биринҷии чемпионати ҷаҳон дар соли 2007, ҷоизадори бозиҳои Осиё ва барандаи чандкаратаи медали тиллои ҷоми ҷаҳон мебошад.